Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали ман. Номи ман Зоир аст. Мо дар ҷои хобгоҳ, ҷои база, ҳамин ҷое ки техникаҳо местанд, ҳаминҷа вагону дахо мерем, ҳаминҷа даем. Ман гуфтам ки я шуморо нишон битам, инами хеле ҷои кори, ҷои хоб, инами хеле инами я ҷангала. Унаора усталбо задагем, унҷа ҷои нефткачаткания куст ном дорад. КУСТ куст. Вагон чизга фикр накунед. Ҳамҷа 15-20 турба тай замин дар нефткачат кесам, о свет дора ай ҳаваю мода гирта додаген. Инҷа гарадок. Ҳамҷа да уна об. Вагону ҷои хоб. Чанд вагона? 3 6 7 8 вагона. Ана ҳозир машина баняра нишон медам. Баня аҷоиб буд. Ҳамин баняш ки мада маъқул махшам нест. Ҳозир машина нишон медам. Ина свайора адреса, ина свайора мо мезанем. Ана ира баня меганем. Баня шумо фақат дастгирӣ кунем, подписаться, лайк, поделиться кунем, баня раби. Ина бучкаи огур. Краниш ях кардай. Абагрив дура. Баня раби баша. Ина баня. Қой дави. Светша грион кунем. Опа, на свет грион. Мачалка, пачалка. Ана баня. Тапитиш мекунем. Бочкаи трансформатора ҷӯш мекунам. Ойхнак. Иҷа медонем иҷа парилка. Ия сетиш боита. Карабинен ҷуру ана парилка. Парилка медонем иҷа да уна ҷоруб хати. Ина сангда о мешрафи дига ҳамин парилка ҷона. Не хеле корубору зиндагӣ. Люкса. Дай кор меёд 2 рӯз пас, 1 рӯз пас обозӣ. Бо чӣ нишон додам? Шумо фақат ҳамин кадоме ки соҳиби экскаватор мешавад ё соҳиби ягон трактора, шофёра права дошта бошӣ мешавад. Трактористи, экскаваторист. Не ки агар я хеле одамо мегӯянд ки ман мақсад ҷои кор меём, мегам ман права бигирам бихонам. То ай чо ҷои кор меёӣ агар нахонӣ? Бихон, худованд худаш меҳрубон ай. Ёрдам мекунад, хай чӣ мешавад? Оз ҷои хоба нишон метавонам шуморо. Ина ҷои хобгоҳи мо вагон 2 тарафа. Инҷа кухни. Обед ҳамун столовой да мерем ки инҷа да хоб мезанем. Ина хеле ҷои хуб. Тамом ин масли радиатор мондагӣ гарм мекунад. Ана ҳам бачаҳое ки соҳиби права шидӣ, худованд меҳрубон аст. Ина мана ки мегуфт ки ман хеле ҷода меём кор мекунам. Ай тоҷикистон ҳамҷа 10,000 километр дура. Ина убу. Я баня кардем ба худо. Баня фоидаи зур дора. Ҳамин урусора секретаршон фаҳмидем. Ҳамин хунукира тоқат мекунам ба ҳар шарти ки ҳам дар баня дошта бошанд. Хунукира вообще чувство намекунам. Берун мебурам, бафтахчон мепартоям. ҳам парилкаи нишон додамтон ку ба дараҷаи олиша. Ман медурам парисам мекунам, хе ҷурби қайд пуштма мезанам, пора мезанам, ҳамин по дардаш гум мешава. Стумура ҳуй мешава, фоида дора. Ай мара ҳамин жулкан дард мекуна. Ай хунукира. Санга бихӯрам ҳал мешава, неки ҳамин хунук боша тамом. Ҳамин рӯзе ки баня медорам, париска мекунам. Ира бина арақ рехтеса шапшапи кайстай. Барои онқа касе ки барои ҳам муҷирое ки якум бор меоянд, дим бор меоянд. Россияра мегӯянд мазаша бичишем. Ана хеле мазаша мешиши баня да меояд, парица мекунӣ. Ба дараҷаи олишай. Фақат ҳамин шумо дастгирӣ кунед, лайк, подписаться. Хай агар ягон каса маъқул наша, ҳамин хеле формаи ма бахшиш. Мо алҳамдулилло мусулмонем.
من را برای فایده شما گفتم که خیلی همین چیزی که من در فایده که هستم من همین شما دارم فهمونده هستم. تمام تا ویدیوی آینده در کانال اولو باشین. Людмила را номерش описание видео да закрепить میکنیم.